чорабинии ҳарбӣ варзишӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳамкорӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, шуъбаи маориф, комиссарияти ҳарбӣ ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш роҳандозӣ гардид. Дар оғоз ҳайати доварон аз шарти аввали озмун ки расмкашӣ ё худ газетаҳои деворӣ мебошад дидан карда баҳогузорӣ намуданд. Лозим ба ёдоварист ки озмуни мазкур бо иштироки ғолибони даври минтақавӣ аз муассисаҳои таълимии ҷамоати шаҳраку деҳот дар майдони парчами давлатӣ сурат гирифт. Аснои баргузории чорабинӣ гуфта шуд ки ташкилу гузарондани чорабиниҳои гуногуни ҳарбӣ варзишӣ махсусан озмуни ватанпарвар шавқу рағбати ҷавононро барои пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бедор месозад. ҷавонони шуҷои ватан бо либосҳои низомӣ ба майдон баромада намудҳои гуногуни машқҳои низомиро пешкаши мову шумо гардонида истодааст. Ҳамин чорабиниҳо махсусан барои омода намудани ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, тарбия намудани ҷавонон таъсири хуб мерасонад. боиси ифтихор ва шарафмандӣ аст ки имрӯз ҷавонони сарбаланди ноҳия дар пайравӣ ба дастуру ҳидоятҳои пешвои маъзами миллат пайравӣ намуда имрӯз дар чорабиниҳои варзишию низомӣ фаъолона иштирок намуда истодаанд. дар идома аз рӯи шартҳои дигари озмун хонандагон назди аъзоёни ҳакамон маҳорати ҳарбӣ варзишии худро нишон доданд. баҳо додан ба сару либос, қадамзанӣ, машқи сафороӣ ва қироати сурудхонии даставӣ ҷузъе аз шартҳои озмун ба ҳисоб мерафт. ҳар як аъзоёни даста бо нишон додани маҳорати волояшон кӯшиш менамуданд дар озмуни ҳарбӣ варзишӣ сазовори ҷои аввал гарданд. дар қисмати интиҳои озмуни ҳарбӣ варзишии ватанпарвар дастаҳои ғолиб аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо медал ва ҷому тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. ҳамчунин як гурӯҳ устодони соҳа ва ташкилкунандагони чорабинӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳои дастандаркорон сарфароз гардонида шуданд. гузориши Искандар Давлатов, Толиб Сайф аз ноҳияи Вахш барои барномаи иттилоотии Навид.